дар хоҷагиҳои кишоварзӣ ҳамаи 7 шаҳру ноҳияи вилояти Суғд, хоҷагоҳи шаҳри Конибодом, ноҳияҳои Ашт, Бобоҷон, Ғафуров, Ҷаббор Расулов, Спитамен, Мастшоҳ ва Зафаробод ҷамъоварии пахта ҷараён дорад. То имрӯз дар вилоят аз рӯи маълумоти фаврӣ наздик 40% ҳосили пахта ҷамъоварӣ карда шудааст. дар асоси чорабиниҳои истодии вилоятӣ ҳосилгундорӣ оид ба саривақту беталаф ҷамъоварӣ кардани ҳосили пахтаи соли 2023 ташкили кор, иштироки саҳмдорону ёрдамчиён, истифодаи трактору ядакҳои тракторӣ, қабули пахта дар корхонаҳои коркард, пардохти пули чиниши пахта, тадбирҳои ҳавасмандгардонии чинакчиён омилҳои самаранокии ҳосилгундорӣ мебошанд. дар 20 рӯзи аввали давраи ҷамъоварии пахта сурати баланд ва самараи кор дар хоҷагиҳои ноҳияҳои Ашт, Бобоҷон, Ғафуров, Ҷаббор Расулов ва Спитамен таъмин гардид. ҳосили пахта бо қувваи саҳмдорон ва дар ду ноҳияҳои Ашту Зафаробод бо иштироки ёрдамчиёни доимӣ аз шаҳру ноҳияҳо ва дар дигар ноҳияҳо бо ҷалби ёрдамчиён рӯзҳои истироҳат ҷамъоварӣ карда мешавад. ҳар рӯз беш аз 10 000 нафар ёрдамчиён дар ҷамъоварии ҳосил ба хоҷагиҳо ёрдам мекунанд. дар ҷамъоварии ҳосили пахта нақши саҳмдорони хоҷагиҳо асосӣ аст. дар пахтачинӣ ҳар рӯз беш аз 40 000 нафар саҳмдорон иштирок менамоянд. ҷамъоварии пахта ба ҳар нафар саҳмдори хоҷагиҳо дар як рӯз ба ҳисоби миёна 50 килограммӣ рост меояд. бо дар назардошти он ки пахтаи барои ҷамъоварӣ тайёр зиёд аст, ҳаво мусоид аст ва вақт наравад, дар ҳамаи шаҳру ноҳияҳо шумораи чинакчиён аз ҳисоби саҳмдорон ва коргарони мавсимӣ бояд зиёд ва самаранокии кори якрӯзии онҳо бояд баланд бардошта шавад. аз оғози мавсим то имрӯз дар ноҳияи Ашт суръати баланди ҷамъоварии пахта таъмин гардид ва беш аз 55% пахтаи дурнамо чида шудааст. дар ноҳияи Ашт ташкили кор, истифодаи қувваи корӣ, мошину механизмҳо, ҳавасмандии чинакчиён ва дигар омилҳо самараи кори ҷамъоварии пахта мебошад. кори ҳосилгундориро мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳия ташкилу ҳамоҳанг месозад ва ба суръати ҷамъоварии пахта мусоидат менамояд. дар ноҳия ҳар рӯз 5500-5700 нафар саҳмдорон, коргарони мавсимӣ ва ёрдамчиён дар пахтачинӣ ширкат варзида, дар як рӯз ҳисоби миёнаи онҳо дар давоми 25 рӯзи охир аз 50 то 70 килограммиро ташкил додааст. маҳсули якрӯзаи ҷамъоварии пахта дар ноҳия давоми беш аз 25 рӯз аз 300 то 550-600 тоннаро ташкил додааст ки ин баробари 3-4% дурнамои истеҳсоли пахта мебошад. таъини нархи баланд барои 1 килограмм пахтаи чидашуда ва пардохти саривақтии он саҳмдорону ёрдамчиён ва коргарони мавсимиро ҳавасманд менамояд. даромаднокии хоҷагиҳоро ба рушди пахтакорӣ ҳавасманд менамояд. гарчанде нархи пахта дар бозори ҷаҳонӣ поин фаромад, паст гардидани нархи захираҳои моддитехникӣ аз ҷумла нурии минералӣ имкон медиҳад ки аз пахта фоида бештар гардад. ҳосилнокии баланд низ даромад аз пахтаро зиёд мекунад. дар ҷамоати деҳоти Ашти ноҳияи Ашт ҳосилнокӣ баланд бардошта мешавад. дар ҷамоати деҳоти Ашт пахтакорӣ рушд ёфта истодааст. мо корҳои деҳқони пешинаро барқарор карда истодем. ҷамоати мо 417 гектар пахта киш намуда имконият дорем ки ҳозир то наздик 1 000 тонна зиёда 1 000 тонна пахта истеҳсол кунем. яъне ҳосилнокии пахта дар ҷамоати деҳоти Ашт баланд шуда истодааст. хоҷагиҳои деҳқонии ассотсиатсияи истифодабарандагони оби Суджа, хоҷагиҳои Суджа, Абдулҳақ, Абдуқаҳҳор аз ҳисоби баланд бардоштани ҳосилнокӣ пахтакориро рушд медиҳанд. дар ин ассотсиатсия соли ҷорӣ дар 65 гектар ҳосили хуби пахта мавҷуд аст. ҳаҷми асосӣ қариб 50% пахтаи ноҳияи Ашт дар хоҷагиҳои кишоварзии ҷамоати деҳоти Ошоба истеҳсол карда мешавад. ташкили кори кашондан ва қабули пахта дар марказҳои қабулу корхонаҳои коркард яке аз омилҳои самараи ҳосилгундорӣ мебошад. дар кашондани пахта ҳар рӯз беш аз 160 адад трактори нақлиётию ядакҳои тракторӣ, мошинҳои ҷамъиятҳои рахшонаю хизирназар, кооперативҳои истеҳсолии ассотсиатсияи истифодабарандагони об ва хоҷагиҳои деҳқонӣ истифода мешаванд. дар ин ду корхонаи қабулу коркарди пахта ташкили кор ва ҳамкорӣ бо хоҷагиҳои кишоварзӣ ба он мусоидат менамояд ки пахтаи хоҷагиҳо мутобиқ ба шартнома қабул ва коркард карда шавад. ин ва дигар тадбирҳои ҳосилгундорӣ дар ноҳияи Ашт имкон медиҳад ки ҳосили пахта дар муҳлати кӯтоҳ пурра ҷамъоварӣ ва дурнамои истеҳсоли пахта беш аз 14 200 тонна иҷро карда шавад.